муҳоҷирое ки кӯмак мекунанд аягон таймо қарздор нестанд. Аягон таймо қарздор нестанд. ҳамонҳо луқмаи даҳанша мебурорад. ба хотири чӣ мебурорад? Метия ба хотири ризогии Аллоҳ. Тамом. ҳаваям метавона бига ки ек гӯш ки ман ай қарздор нестам, ман зиндагӣ дорам, хонаи ман дар тайка ҳай. Валлоҳи биллоҳи ҳастанд муҳоҷирое ки хона надоранд. Валлоҳи хона надоранд, не ки субҳаналлоҳ мебурорад 500 рубл, 1000 рубл, 100 рубл дар кори хайр метия. ва ин қарздор нест. ин ба хотири Аллоҳ мекунад. ҳамин кора ба хотири Аллоҳ мекунад. Тамом. чаро бисёр саволи хуб буд. Инро як мутахассисе ки дар дохили ҳамин хайр аст. салом алайкум ба шумо ва ба мардуми тамошо мекунанд моро. тӯли 4 сол мешавад дар соҳаи хайр ҳастам ва чӣ атрофи хайр меравад медонам. алҳамдулиллаҳ дар масъалаи онҳое ки баъди монетизатсияи ютуб куштан баромадан хайр кардан чандин бораст ки мебинем ва мешунавем ки ҳамун мардума рафтан сиёнка мекунанд, навор мегиранд дар ютуби худшон мепартонанд ва маълум нест ки вай эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ё ки на. чаро монетизатсияи ютуб мурду мардум хестан кори хайра гирифтанд? чаро вақте ки монетизатсия гирон буд намерафтан як бемор ёки як касали як шахсе ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад намерафтан сиёнка намекарданд, дар ютубошон намепартохтанд? чаро маҳз вақте ки ютуб монетизатсияро кушту мардум биромадан думи хайра гирифтанд ва бедалел бидуни далел мегиранд кӯмак сиёнка мекунанд ба мардум нишон медиҳанд ки ҳамун эҳтиёҷ ба кӯмак дорад. оё мо намедонем ки ҳамун эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ё ки на? чунки чандин далелое буд назди мо ки ҳамун зан ё ки мард эҳтиёҷ ба кӯмак надорад, ҳамин хел мегиранд дар ютуб нашрш мекунанд. ман ном намегирам, чандин блогеру чандин админои инстаграм буданд ки ба ҳамун чизошон қабидем ки ҳамиҷода хатогӣ доштанд ва гуфтанд ки ба хотири Аллоҳ вай накунед, мо ислоҳ мекунем, шояд ки дар ҳамиҷо хатогии худмон вай кардему ислоҳот кардем ва шумо ислоҳ кунем моро ки ҳамчун як устод, ҳамчун як чи моро ислоҳ кунеду мо ислоҳ шавем. агар ки баъди ҳамин корҳое ки мисол буд агар боз як бор дига қапиден пас он ошкор кунем. яъне шумо пинҳоншон медоштед, намегуфтед чи ҳастед, чи ҳастанд? яъне вай бояд ки ошкор накунем, хубтару беҳтар аст, шояд ки ислоҳ шаванд. оё шудааст ки ягон нафарашро ошкор кардаед? буданд як ду-се нафаре ки ошкор кардем. шахсияте ки мисол дар корҳои хайр ягон бор вай кардагӣ нест, ӯ наметавонад ки дар кори хайр бичаспад. рафта волонтероро равон кунанд, аз ҳоли ӯ модар ё ки бародар эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ё ки на вай кунанд, тафтиш кунанд ва письменном виде ай ҳамун духтур вай гиранд, коғаз гиранд ки ҳамин ҳақиқатан бемор аст ва табобат дорад ва мисол бояд ки инро ҷарроҳӣ кунем. ҳаминҳо дар ҳамин чизо дида мешавад дар бисёри баённаворо. шумо бинед ки яке аз ҳамон ютуб дароед, дар ҳамон тамоми блогерое ки баъди монетизатсия кори хайра сар карданд, ҳамин хел дар омада бинед ягонтаи онҳо отчёт надорад. якта аз онҳо ягонташ баъди навора вай кардан отчёти пурра надоранд ки чанд сум барои ҳамин модар ё хоҳар ё бародар ҷамъ шуд. бале мо медонем ки мардум эҳтиёҷ ба кӯмак доранд, не ки мо мебинем ки ҳамоиш ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад бо дигариш ӯ эҳтиёҷманд зиёдтар аст, мо бояд ина як бимонем, ӯ дигариша бигирем. ва инҳо ҳамон шахсияте ки ман намегӯям ки 100% онҳо ваян хатокор ҳастанд, бале байншон ҳаст ки хай алҳамдулиллаҳ баъд ислоҳ шуданд, не ки то ҳол мебинем ки он дигарош ислоҳ нашуданд. то ҳол бе тафтиш бе идора кардан мераванд, навор мегиранд, дар ютуб мемонанд, аз мардум кӯмак талаб мекунанд. бахшиш як рӯз гуфта будед, бисёр аҷиб буд, духтареро ки дар шабакаи иҷтимоӣ монданд, тамоми мардум пул ҷамъ кардан, хона доданд, пагоша диданд ки BMW қатӣ гаштааст. ҳамин ҳолат чӣ гуна буд? рости гап ин масъаларо вай кардем, ҳамун шахсиятҳо амонат гузоштанд. бале дар ин ҷо зиёд мебинем ки як моҳ ним моҳ мисол меравад аробакашӣ мекунад, гӯё ки ман мисол аробакаш ҳастам ва шахсиятҳо мераванд сиёнка мекунанд, навор мекунанд, онҳо мисол аз ҳамсояҳошон пурсисон мекунанд ки ҳамин эҳтиёҷ ба кӯмак дорад ё не. ҳамсоя мегарданд мегӯянд ки бале ҳамин як моҳши ду моҳши ҳаминҷа навбай кашидиста, ароба кашидиста ва онҳоро оям пешинаша бо фикр намекунанд ки ӯ чӣ кора буд ва чӣ кора набуд. навор мегиранд, эҳтиёҷ ба кӯмак дорад, ҳо действительно эҳтиёҷ ба кӯмак дорад
ва навоша дар YouTube و Instagram мепартованд. баъд ҳамон пула пагоша мегиранд, BMW мехаранд, а? Шояд. бошад. хай ташаккур ки вақти худро дариқ надоштед. ростӣ чун шумо ки тӯли чанд сол дар ин соҳа ҳастед, ба ин хотир хостем ки аз шумо шунавем. ман худам шоҳиди зинда ҳастам ки баъзе муҳоҷирон луқмаи даҳони ноша гирифтагӣ асту дар кори хайр додагӣ аст ва мо наметавонем ки ҳамчун як вакил инро дидаву чашм кушонем. мардум бояд огоҳ бошанд, мардум бояд донанд ки дар кӣ ва дар куҷо хайр мекунанд. хуб, ташаккур.